ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза говои ширдоранд, гусалачаванд, бақаҳои калонанд. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. дар видео лайка биҷиқед бародаро ва дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед, чунки иншаалло баҳри шумо беҳтарин наворҳо пешкаш мекунем. Худо нигаҳбонтон боша. Видеои имрӯзаро ҳатман то охир тамошо кунед. ина бародаро гови ҷӯшҳо 7 литр шир метр, дуюм зояй, ду гусала кардагиай 13000 сомониш мега. касони харидори марҳамат занг занед, рақамҳо дар рӯи экран, имо ватсап ҳаст. фақат аз номи канали мо салом расонед, бо савдо карда мешавад. 13000 сомон бо савдо мешавад. ина бародаро гови ҷӯшҳо дигариш ирам 10000 сомониш мега. ду гусала кардагиай 6 литр шир мета мега. гови хуба ягон шатапата мега намезана. ина бародаро пистон шахтон бинед, гови хуба ягон камбуди надора. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бо савдо карда мешавад аз 10000 сомон. ина бародаро гови қирғизӣ 3 март буқа рафтагиай мега. нархиш муомила қатъияй. гови хуба ягон таринес, гови қирғизӣ нархша мега. занг зананд ба рақамҳо, мо худмон договоруш мекунем. мақсад ягон камбудӣ нест, худмон нархша гап мезанем. гови қирғизияй. касони харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ҳамин гов худаш дастрас намоед. бародарои азиз, бародаро дар ин гусалачаҳо, буқоҳо ва ина миёдани ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экранай ба ҳамиё тамос гиред, нарх навора соҳиби ҳамин ғамаҷина гусала ва буқа ва ҳамиё худаш мефаҳмона нархоша. рости гап мо нархоша нафаҳмидем, хай занг занед, хитон гап мезана, ӯ худаш нархора мефаҳмонад. ина буқа ва ина ғамаҷинака, ин чизора нархоша ӯ бародар худаш гап мезана. марҳамат занг занед, фақат аз номи канали мо салом расонед. худо нигаҳбонтон боша бародари азиз. ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгиритон, барои ҳамаи лайк мемонед, барои ҳамаи ҳамчистон ҳазор раҳмати калон. худованд ҳамата нигаҳдор боша бародарои ғариб. Salam,